вазорати молияи тоҷикистон эълон кард ки гузориши чанде пеш нашршуда оиди пинҳонкунии даромади корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии тоҷик ба маблағи як миллиард доллари иёлои мтаидаи амико дар давраи солҳои дуазору д дуазушдҳ ба воқеият мувофиқ набуда балки як иштибоҳи техникӣ буда дар вақти тайёр кардани маводҳои таҳлилӣ дар хусуси ширкат гузошта шудааст ёдовар мешавем ки моҳи октябри соли ҷорӣ вазорати молияи тоҷикистон гузориш оиди фаъолияти ширкати талко интишор намуд тибқи гузориш маълум гардид ки гузаштани ширкати алюминӣ ба системаи толлингӣ ба як қатор хароҷотҳои беасос гирифтор гардид ки аз ҷумла ношаффофии амалиётҳои молиявӣ ва шартномаҳо афзоиши хароҷотҳои истеҳсолӣ ва ғайриистеҳсолӣ пардохти ҳаққи калон ба адвокатҳои хориҷа дар ин асно ширкат бо муаммои қарзи дебиторӣ ва кредиторӣ дучор гардид ки боиси аҳволи танги иқтисодӣ ширкат гардид ҷолиби диққат аст ки моҳи феврали соли ҷорӣ дар гузорише ки аз тарафи маркази московӣ карнеги оиди ширкати талко аз ҷумла гуфта мешавад ки хешу таборҳои дуру наздики раҳмон ҳамаи соҳаҳои асоси иқтисодро назорат мекунанд аз он ҷумла шабакаҳои бузурги савдо ҳамлу нақли ҳавопаймоӣ хизматрасониҳои молиявӣ бозори вақтхушӣ ва васоити ахбори омма инчунин вазифаҳои асосӣ дар ҳукумати марказӣ ва маъмурияти минтақавӣ низ аъзоҳои ин оила ишғол намудааст бузургтарин ширкати саноатӣ дар кишвар ширкати алюминии тоҷик талко низ аз тарафи наздикони ин оила идора мешавад ки хароҷотҳои якачини ҳукмдоронро дар назар аст ки маҳз ин ширкат мепӯшонад